Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. салом алайкум дӯстони азиз, ин аст нашри навбатии барномаи футбол дар канали GOL.TJ. имрӯз шуморо хабарҳои нав интизоранд. барселона бозингари навшона ахир даҳама нишон доданд. Френки де Йонги 21-сола аз тими Голландия ки да Аякс бозӣ мекард, ким кайҳо қати барселона шартнома ба имзо расонида буд, аммо ҳамчун бозингари и даста ҳоли ҳеҷ кас надида будаш. Ногуфтан намонад ки барои Френки де Йонга дидан 20 000 одам омаданд. ин маънои ӯро дорад ки да ӯ боварии комил доранд мухлисои барселона. хотиррасон мекунем ки бозингари ҷавона Реал Мадрид, Ювентус, ПСЖ ва Манчестер Сити харидани буданд, лекин ӯ ба нархи 65 миллион евро ба барселона гузашт. Фрэнк Лэмпард ӯ солако моро ҳамчун бозингар да дастаи Челси шод мекард, ана ки худаш сармураббии дастаи Челси шид. шахсоне ки Фрэнк Лэмпарда хушрӯ мешиносанд, ӯ медонанд чихе вай як бозингари бохират буд ва ма боварӣ дорум ки агар ки шефои Челси бетоқатӣ накунанд, Лэмпард метавонад Челсиро ба қуллаҳои баланд расонад. орзумандем ки ҳамчун Гвардиолаву Луис Энрике барои Барселона, ҳамчун Зинедин Зидан барои Реал, Фрэнк Лэмпардам барои Челси на танҳо ҳамчун бозингар легенда шава, балки тренер легенда шава. алваро Маратта ки мавсими гузашта Атлетико Мадрид ай Челси ба иҷора гирифта будаш ба нархи 50 миллион евро куллан, яъне ки ба пуррагӣ бозингари Атлетико шид. бразилия чемпиони ҷоми қитъаи амрико шид. дар финал зидди дастаи мунтахаби Перу ба ҳисоби 3-1 ғалаба ба даст оварда, дар ҷоме ки дар хидди Бразилия мегузашт, ҷои якума ишғол намуданд. дар бозии барои ҷои сеюм Аргентина ба Чили вохӯрданд ва дар уҷа Аргентина ба ҳисоби 2-1 ғолиб биромада, бозингарош соҳиби медалҳои биринҷӣ шиданд. як хабари хуш бародаро, дастаи мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон баъди 4 бохту 1 бозӣ бар ҳисоби 1-1 ахир бурд кард. бозие ки дар турнири рафиқона бар зидди дастаи мунтахаби Индустон баргузор шид ба ҳисоби 4-2 анҷом ёфт. дастаи ҷумҳурии мо 2-0 бой додиста буд, аммо баъди 56 дақиқа тонистанд ки 4 гол зада ғалаба ба даст биёранд. голҳоро ай дастаи мо Комрон Турсунов, Шеридин Бобоев, Муҳаммадҷон Раҳимов ва Шаҳром Самиев заданд. аҳсан бачако, мо бо шумоем, боварӣ дорем ки дигар бохт намешавад. ба ҳамин навбати хайри хушкунӣ омад бародаро, ай ҳама гапи муҳим дар паноҳи Аллоҳ бошед. то барномаҳои нав. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.